Салом. Нои ман Рустам Ашуров. Шоу Чах-Чах Гапу-Чап. Сезони Нап-Панав. Барномаи солинавӣ. Кати одамои гарени. Одамое ки хайбда ғутидагиянд. Одамое ки нисбатшон сухани пазор ҳолати оддӣ аст. Одамое ки пазора па кайфу қабул мекунанд. Тавсияи ман ба шумо дастархони солинавитона бо барномаи Чах-Чах Гапу-Чап ороиш диҳед ва тамошо кунед. Рафтем. салом алейкум бародарон мухлисони азиз барномаи чахчах гапу-чап. фарух кист ва кай дар дунёи интернет пайдо шуд ҳамат хуб медонед. ӯ бачаи хайбдӯстдорад. як рӯз агар хайб нақаба ховуш намебарад. ӯ бисёр вақт дар пирамои эфирад. як рӯз рақс мекунад, рӯзи дигар оташа мекиша, гирия мекунад ва сеюм рӯз хоҳ нохоҳ табоша сиёҳ мекунад ва дашно мекунад. фарух бачаи бад нест, кам-кам аз ҳисоби синни сол хатогӣ дорад. Не ки ду-се бор дар барномаи чахчах гапу-чап меҳмон шава, боварӣ дорум бачаи ду падарӯст мешавад. ҳамин тавр не? бо акай Рустам Ашуров ҳама каса нигоҳ кунед. Медонем ки ҷа тоқа одамои популяри на файрод мекунанд. Ман Фарухи популяр ниём. Мақсад либосои бренди пӯшидагӣ омадагим. Ҳама каса нигоҳ кунед. Салом алейкум. The best. зебеста ҳамат мешиносен. 90% мардум бадш мебинанд. Не ки 10% кӯдакако нағзш мебинанд. бачаи бад нест, не ки хайпа ба сум қапидай ва доим наворошта визов мета ки сумтон метум ота бигенам. қариб ҳама фикр доранд ки ӯ сум дора ё бачаи ягон кам мерсанд. барномаи чахчах гапу-чапда ҳозир мефаҳмем ки сум дора ё падвадид. гапо чиқале ки медонен барномаи чахчах гапу-чап аста Рустам Ашуров фарёд мон кард. Медонен ки ҳар кас ҳам фарёд намекунанд ва Рустам Ашуров фарёд мон карда. гапо ман шоу менам ку бояд шоу бикунам. Всем привет, всем салам алейкум, в общем планета, в общем Республика Таджикистан. шаҳбоз 2211 и бача маълума ки хайпа беиштиё мехӯра, мехоя бо туф мекуна. а бача хайп чӯ қисмечка нестай ором биша. чахчахош дар интернет ҳамое қоил кардагӣ. мардум фикр мекунанд ки ягон девона ё касалиай, не ки ашибка мекунен. бачаи созай, ай пешбинӣ меги ҳамдам собиров ҳофизи ӯзбекистонӣ боша. агар и пулдор мешид ҳамая ба сум чапа мекард. ҳама чахчахоша ёд кардаген. ман ин нағз медонам. барнома даъватиш кардем ки дигар дар видеош гизалаи бад нашаваю, кам-кам тормози мошинша дар пешхото бықапа. Всем мировой, знаете, это какой называется Рустам Ашуров, а это что называется? Барнома чах-чах гапу-чап хаевой система. Полный ход, авторитет, хама чёрта тузай, знаете, самый бывший бизнесмен, миллиардер, в общем планета без разницы, знаете, я какой человек, я шахмузом 22 до 1. Ама касаме донеки смела да срочный дамандаланзия. Май космос ме параме хамон замин да буамхи красин дорожка. Беса. Но гуфтан намонем прямо ҳама каса мерем чахчах система мекунем. ассалому алейкум бародарони қанданаботум. дар барномаи Рустам Ашуров гапу-чап. бобои қанд блогери ай ҳама калонсола. ира ҳамат нағз медонед. хубай бадай ростия чира будонен ки дили соф дора. агар як бор рӯбарӯ качи гап кунен ай бобо дида одами хуб нест. ин мардаки хуб чанд қашидае ки дар интернет ай я асабӣ шавад ҳамае танқид мекунад. 50% бадш бинанд, 50% дига одамако нағзш мебинанд. хайпа гандаи бад дӯст медора. ҳозир барномаи чахчах гапу-чап овардемаш ки бинем чӣ тари одамай хуб ё бад хитон баҳо битен. самый популярный блогер, самый скандальный блогер, самый пожилой блогер бобои қанд дар барномаи гапу-чап Рустам Ашуров. зинда бошед. Ассалому алейкум духтаракои ҷун.
мадина ин блогери навай ҳамат нағз медоне чақчақош барои ҳама маъқул нест неки занакои айшу ҷудуштагида и духта беҳтарин одамай ӯ хайпа нағз намебина неки рӯи рост мехоҳа ҳақ ба ҳақдор бираса хаяко ошиқ шиданош камкам падватидиш мекина неки духтари гарени зурай мадина духтари топ инстаграмай хоҳ бовар кине хоҳ не ба и қавқа одамо звезда намешаванд неки мадина тонис оши шава меҳмони барномаи чақчақ гапу чап кардем ку бинем бо чӣ гапу ино гуфта дорад. Духтаракоҷун, ман аз шумо тонамандам розӣ ҳастам. Акнун барномаи чақчақ гапу чап бо иштироки вау ситораҳои имсол дар куҷо тамошош мекунем? Дар канали Рустам Ашуров. Вау, бовар кунед ин барнома аз дигар барномаҳо ба кулагӣ фарқият дорад. Мерем тамошо мекунем. Марҳамат. илоҳи ҳамин парвардигоро ҳамаи мову шуморо барои рост ҳидоят кунад. Парвардигоро умракотуна дуроз, тантуна сиҳат, мағзуна солим, хушӯиҳои зиндагиро насиби рӯзутон гарда. Парвардигоро тоҷикистони азизи сарбуланди мара ҳама вақт сарбуланд бошану дар арсаи байналмилалӣ парчами тоҷикистон парафшон бошаву тоҷикистон ҷавонои мо ҳама вақт бояд наворҳои хуб, наворҳои тарбиявӣ кунану худои меҳрибон ҳамамона ба муроду мақсаду орзуҳои некмон бирасона. Аллоҳу акбар. Ва гуфтанӣ ҳастем ки тоҷикистон ба пеш. салом, номи ман Рустам Ашуров, хушомадем барномаи чақ гапу чапда. Барномаи солинавӣ ташкил кардем бо легендарни одамо. Ай тарафи дасти чапи ма Зебест, Шаҳбоз ДД 11, ровии барномаи нави мо Мадина Боно. Салом алейкум подписчикои ҷун, ман аз шумо тонамандам розӣ ҳастам. Муаррифӣ мекунам бобои Қан, бобои ҳамаи блогеро ва додарам Фаррухҷона. Хуш омадем ба барномаи мо ва ҳамчунин яи додаракҳои дигар шуморам хуш омадем ба барномаи ҳамамон. Хоб, аввалин хидм сар мекунам барое ки иҷозат гирифтам аякай Рустам. Саволи яками ман ҳамияй да Фаррух додарҷон. Як саволо дорам. Анами видеое ки бировардӣ ку мақсад ҷояш безеб буд, ҷояш хуб буд. Ай видеоҳои бировардагит ки ту дар топи Инстаграм рафтию ба қавле шинохта шудӣ. Амёра тура ягон кас мефармид ки видео ё ки ҳамаш ба хоҳиши худат мебиромадӣ видео мекардӣ? ба хоҳиши худам апа видео мекардам, неки хела хатогиҳо кардам. Мақсад аз сабаби хурд буданам видеои бемаънӣ кардам, видеои безеб кардам. Хела пушаймонам. Мехоҳам ки дар ҷомеа ҳама одамо мара дӯст бидоранд, ҳурмат кунанд. Ай пас тоқа видеои хуб бирорам, видеои тарбиявӣ, видеое ки ба насли наврас як чизе биёрад ки бибинанд, мақсад тарбия бигиранд. Бале, хусусан Умарҷон бачаи ма 6-солаҳай Инстаграм дорада, бисёр видеои худта тамошо мекард. Ай вақташа то ҳозира тамошо мекуна. Як муддат ма айта аписатсия карда будам. То ҳамун видеое ки қатъи очат карда будӣ, ку очада гул додӣ, то ҳамун видеора надидим, абрана бачама иҷозат надодим ки худта тамошо куна додарҷон. Меган ки каҷ бишин дамо мардуми ғарм каҷ бишина суханта рост бугу. Чи иҷа ҳарда бари рума сиёҳ кунам, аиҷа бибурам таърифат кунам. Ҳам хиястай? Вақте ки видеои модарта дидам, қатъи модарат, ана баъд бачама дубора ба сайт бачам дуромадам подписатсият кардам, телефона додимаш тамошот мекунад. Ва ман умедворам ки дигар гапи ягон касам гӯш намекунӣ, ба гапи ягон касам намекунӣ ва аи сипас видеоҳои тарбиявӣ мебурӣ. Додарҷон, шинохта шудан осонай. Дар ҳақиқатан осонай. Оли бисёрёра фаҳмидам ки меган не шинохта шудан қин нест, осонай. Телефона мегири, телефона нест ноҷа да заряд задагар. Телефона мегири, дита татпад мекунӣ, топи Инстаграм мерай. Фаҳмиди додарҷон? Лекин ба видеоҳое ки дар дирини вай манфият ҳастай, гапҳои хуб ҳастай, ӯ дигар хелтира муаррифӣ мекунам. Ин шармандагӣ як рӯзай, ду рӯзай, се рӯзай. Як бор мерай, ду бор мерай, се бор мерай. Агар 100 таға дошта бошӣ, не ки сеюм чорум бор уже мешкани додарҷон. Аями ҳисоб ман дар худат гуфтаниям ки зур уже ҳама мешиносад. Берун бубро салом алейк мекунам қатъи. Хоб. Тен ҳами барнома дар ҳами аввали барнома барои чӣ ман савол додам иминои худада ки баъди ҳами барнома ваъда метӣ дар подписчикои худ, дар подписчикои ҳамаи мо ҳами Тоҷикистон да ваъда метӣ ки дигар ягон видеое намекунӣ ки залалаш дар ин ҷомеа бирасад.
نه دیگه نمیکنم خیلی انشالله. ویدیوی تربیوی ویدیو خوب میکنم که میخوام که مردم را دوست بداره حرمت کنه این وعده یا؟ خب سلامت باشید. سلامت باشید، زنده باشید. بابای قند، بابای همه بلوگرها، خوش آمدین به برنامه ما. باور کنین شاد شدم، قطعتون هم صحبت شدم. شما مرا تماشا میکنین در اینستاگرام؟ کم تماشا میکردم. خواستم که یک دو نصیحتت کنم، یک دو باید کنم که گفتم بیا بیس وقت نشیده. چی نصیحت؟ مقصد من یکم ویدیو میکنم که بابا جان ما حاضی ای همی خاطر چی شدیم جمع شدیم که чтобы شما همه نیتا کیرا همه ما را خدمت دادارم فاروق گفتم ایجاد یگان جا نه کامera کشته میشه نه یگان چی هر چی که برای ما شما میگین ما قبول میکنم برای که شما در انا همین جامعه ما بابای بلوگرها و بابای قند گفتم معرفی شدگی نصیحتو طبق گوش میکنم نصیحتو خیلی کردنی بودم همین در بلوگر ما چه بلوگر شدم ما خودم نمیدونم من حواسی بلوگر شویدم نداشتم چی خیلی برآمدم من برآمدم من نمیدونم خب خیلی استوری بسیار وای دروازه کاروتکی کاتاتر کوتاترش میگن که حاضر من همینجا شیشتم کاتشمو همین چند بار گشتا و برگشتن فاروق جان گفت که مرا سوالای بتین که سوالای بیزیم نتین که من جوابی وای نکنم چند بار گشتا و برگشتن ای فهمیده میشه که فاروق جان نمیخواد که همین بسیار با شرمندگی با بی‌آروگی بسیار زمینی تیر شود همینجا التماس کرده با گفته که همین برنامه ما چقدر دوام میکنه برای که مرا اوچم زنگ زده است که کجای بچم من نگاه که مرام تصدیق میکنم لیکن نیتی ما این نیست که جدا بچه‌ها را همه کسا جمع شویم و یادگاری شرمنده کنیم вот همین خاطر فاروق جان بی‌مالو امروزتم یک لحظه چی ویدیوی من روحیه شما را خراب کرد چی ویدیوی من شما را زیغ کرد این خیلی مدینه جان خیلی که من همچو بابا هستم اگر قبول کنم نکنم من بسیار سرگذشته دارم همین من یک ویدیو کردم میدونی برای چی یعنی خیلی ویدیو من خیس رازبار مو سخت شد برای همین اگه بخشش من خواستم که دیگه درباره گپ نزنم خیلی همینجا من نیتو خوب شگه میزنم درباره همین جانو من فقط یک ویدیو کردم که در یوتیوب هست گفتم که جانو گفتم وظیفه تو بلوگری نیست مثلا نمایش دادن نیست مثلا باید اگر نمایش میدی چهره خوبی زنی تاجیک نشونتی باید چی کنم اویدی بروک اویدی وای چی مثلا خیلی گپ زدم خیلی چیز حاجت نیست برای که فقط بخت خوانیم بابایو بخت خوانیم خب ای همونجا مثلا وای شده ما دا بسیار وای شید مینوس شید تو حتی را من گفتم که همین جانون لاو توربا کردگی تو چوی خیلی میکنی تو برا شوکو دو تا فرزند بیو با اویدی تربیه فرزند ویدیو کو میخوام کالتاتر گفتم همین تو حتی مادری من الحمدلله زنده قریب 90 ساله اومد گفت که باشم او دختر مردم تو گفتی لاوش توربا پگاوی کی میگیره تو گفتی لاو توربا در کشو هم خیلی دختر پاس دادی بعد میگن که وای من گفتم نه این خیلی ویدیو وای میفهمم وای مثلا بوتکس برام دادم میگه بوتکس ما کداگی نیست نو افکت خیلی کم کردی که علی با میکنه نیسول همین خیلی ده برای وای کردم همین خیلی برام رفت خیلی الحمدلله ما شکر میکنم که ما وای دعا دادم همین خودم وظیفه باباگیره اجرا کردم که دعا دادم و شهوار کرد با ابرو شهوار کرد با ابرو شهوار کرد و ویدیو کرد که و در دستش قرآن جای نماز الحمدلله و راه راست انتخاب کرد و من چرا چی گفتم نمیدونم حاضر همین بلوگرای زن بلوگرو فقط همین راهشون نمیاد حاضر خیلی سوال لکن باید سوال نتون که رولی درست میشه شو میکنن وقتی که آیشوشون برآمد یا بلوگر میشن یا رقاصه میشن شوخ دوزا این نمیخیله دیگه یگان پلیسه یا بلوگر میشه یا رقاصه میشه پاپولار میشه بعد دیگه تو بودوچه دست هر کسی رفتن میگیره برای همین گفتم که این سول لفظی شیرین کوهستانی خطیگه میزنی من گفتم این دختر مثلا کی بود چی بود سرا بود همین را من خیلی تماشا کردم نصیحتای به حد خوب میکنی دختر دکو یگان تاج و تخت در کار نیست یگان چی در کار نیست فقط بخت در کاره
خونه اوبو در کاره درست. من مراجعت میکنم به همین دفترایی که هستن کو میخوان که بخیدیم پاپولار شیم بلوگر شیم هیچ گپی نیست اون مرد گفته چه نام برویا رفته چورادا شیشته اومدن گفتن که توی رهرین بیا که میکنیم او تو نوش بر رهرینی برام نه که زن مادری توجید اولش یکم درجه باید بیسته شهور کنه شو کنه فرزند اقلا دو فرزند تولد کنه تربیه کنه بعد بخیزه بعد گپ زنه صبح در لوبو جو گپ زنه که من الحمدلله در تربیه فرزند دارم خیلی گپو بسیار با نوبت با دیگران ҳар як Як гаптона минут. мо тасдиқ мекунем ва инак дар шоу барномаи чахчах гапучап як меҳмон дорем. Фирдавсҷон, ассалому алайкум, хуш омадӣ. Марага кҷо пайдо шуди як пишти сидели бурумади? Овардиш барнома. И бародар як бародари беҳтаринай ҳама вақт дар бармай шинохтумаш хунаву мошин тақсим мекунад. Ҳе марад ман хуна надорум як назар сими камбағало намемита дигар. мекунем. ҳамин бозие ки ҳозир ман солинави сар додагиам дар ҳамин бозӣ 14 та мошинае 15-амаш 500,000 сомон пули нахта. Пули ду хуна мешавад. Пули нахта касе ба як дона чипта метавона бибураш. 110 сомон дона чипта. Ман васнамон дар Telegram ҳаминҷа дар комментария закрепит мешавам. бале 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 Telegram закрепита будрои бинен. Бародарои азиз, кадоме ки намешиносам мара гӯш кунед анака. Ман 6 сол шуд дар YouTube қариб 4000 мошин тақсим кардагиам. ва гуфтам ҳозирам мегум ки инами пайдо шава як одаме ки дар нами 6 сол ҳамин доказат кина ки ман як сомонша брида ай ман надодамаш ё ки як моҳ кашондамаш ҳама одамда ман намедунам 100,000 сомон туфаш мекунам агар ҳамин биё пайдо шава не ки факти далел хати мақсад ҳама чизша гирифтагиай худоро шукр ай ҳар як бозӣ хайр мекунам ки минат нашава гапай бояд бугум ки бидонам чӣ хело дама 4 ятимда хона кардестем ай ҳисоби ҳамин бозӣ хонаро барошаги инҷа кришашава дурмуша ҳамаша тамом бояд кунем ай ҳисоби ҳамин бозӣ ҳазор раҳмат барои бародарое ки мара дастгирӣ мекунанд ва бародарое ки аз ман мошин бурд кардаген туфҳои пулӣ бурд кардаген ина ҳаматон бидонед ман дар Telegram васнамон Фирдавс ТВ одаме аст ба якта якум рӯ дар ҳаётиш мегира мебура одаме аст ки 100 мошин мегира намебура ин насиби тақдирай касе Зачи метавонам як ҳаматон карта доред на ҳаматон доред ҳаматон доред на ина ай барномаи чах гапу чап ҳаматонда ядонаи билет падарка боби боз гап мезанем чӣ хел Telegram да будроен дар Telegram маълумот ҳаста дар корти тоҷикӣ сума мепартоен ин сума метимтона ҳар яктатон бемиред ай картаи худтон я билети падарка мехарен падаркои туфҳои аз номи мо бихабед аз номи ширкати мо ин хотири соли нав буданашон афай мадинахон ина мадина бум духиёи дубайский аста ки бушапем любой чизо ра дунаш гапои хела рустам як минут беҳтарин ма дазор ака иҷа барномаи ман нест ки ма зиндагима бурорам бигум чунки ҳар инсоне ки ҳамо видеои моро тамошо кард фикрат беҳтарин ман фикрма да ай бародар расондам худат фикрата да ма расондӣ хуб карде ки расондӣ агар ки ма ина худам лишна вақте ки публични одам шидам уже ман наметавонам ки як либоса чанд бор пӯшам пеш ман 5 сол як либоса мепӯштам озин наметавонам 2 бор пӯшам хали пӯшиди халика иҷа рафтӣ масалан ман як ҳаёт автобус қати фир мегаштам аллоҳ шоҳида ки ҳозир автобус қати наметавонам фиргаштам машқа қати наметавонам дошта бошам надошта бошам ман бояд такси қати бирам блогер шидан осон нест шинохта шидан осон нест обрӯ мақсад беобрӯӣ қати метавонӣ любой намуд ду гап беақлӣ мезанӣ мерай хоб ман аз ами публични шидани худам вақте ки шидам баъд пушаймон шидам вақте ки шидам чӣ ҷои русиёш иҷа бихезам дуруғ бигум ҷабрам бигум не худман тавсия додагиям чандин бор духтаракҳое ҳастанд ки рост дил мекунанд қати ман тавсияшон метавонам мегӯям ки блогерӣ чизи хуб нест чизи хуб нест на барои мардак на барои занак блогерӣ як чизе аст ки дигар дар як ҷо нехали хушрӯ шишта наметавонӣ дигар қати кӯдакот як ҷо берин дирин омадан наметавонӣ бобоҷон гапи туғрия гапи дурустай ва ман ҳам ният мақсади шинохта шидан надоштам
капа росташ, барое ки даромадои ман алҳамдулилла ман салон дорам, даромадои ман ай салон ай. Як дӯстам қати ки чандин сари сол ман ай духтараким кор кардагим, ҷавон духтар будам кор кардагим. Кори ман дар салон ман. И ҳама медона духтаракон миянд мераванд салони ман. Кори ман салон дай, ман ҳоҷат ба ами, и даже ман ҳозир ами Instagram ами чизо даромад надорам. Рости гап, набарот дига одамо YouTube да мепартоянд даромад доранд, да? Ман ами рекламам нархи ами ролтон дашта кане мардан мефама механда доим, да? Рекламам даже надорам да ами сайтам. Чӣ ҷои дурӯғош? даромади ман салон буд, ами якта видеора ман бурвардам, як шавда 1 миллион зад, ами чиза ман дарди дил мекунам подписчиком даво ва дар ана ҳами барнома ай ами фурсат истифода бурдам мегум ки яке блогери, яке бебахтӣ, яке ай шуд ҷидо шидан ягон кас медали тиллоид наметия. И пастарин вазифа ай, лишна барои як зан. Лекин ма дил ма дар ҳами сайтам холӣ мекунам. Фаҳмидем бобоҷон? Дар бораи мегӯян ки дута фарзанд нав баъд публич шава, алҳамдулилла 2018 туй кардам, 2019 бачаҷон марҷона кардам ки на 6 солаи бачаи ма. Дута фарзандам дорам, ба қавле гуфти ғармиёи мо элака бехтам, дар мех кашол кардам. Тахтам дидам, бахтам дидам, 3 рӯз туй кардам. ҳамаша дидам худоро шукр. Ҳо рост мегӯ духтаракое ки навҷавонам бояд ки туй кунанд, зиндагиро бинанд, фарзанда бибинанд, не ки мо вазифа ҳамешида када. Салонам ҳаст алҳамдулилла. Як хушмон метиҳад, дута видео мекунем, мепартем, нигоҳ мекунем, 1 миллион задай бобоҷон. Аки гап дар ин миллион нестае. Оянда чӣ ният востад? Ман мехоҳам ки шуморо як дуои бобигӣ битем. Як ҷуомард инам та ҷуомард ям та базаи бихушрӯ ям та барнамафат мисол никоҳ кунад бигирад. Бисёр хуб. Аки блогери хеле ки ман як бачам носкаша. Носкаша мегуфтум ки носа баски хайб мегирехи сумер ҳозир дига вай шида. Ёфта гапша мегӯям ки чон нос мекаши мега ту чон ин блогери мекунӣ? Сен блогери бас кар метунӣ? Мегӯям ки охи ман бас кардам. Мега не, бас мекунӣ серо ягон видео мекунӣ. Охи ами блогери ранги носкашӣ шида, ранги носкашӣ. Бисёр нами мегӯ бас кардам бирам айдим кор. Ай блогери ман капек фоида намегирам. Ман нахуд дар 64 рафтам, ай блогери ман пул кор кунам. Ман алҳамдулилла ҳозир кор мекунам. Блогери ку, блогери. Блогер буданаш хуба дар ҷомеа ма, барои ки ҷомеам ки рафтаиста. Тамоми дунё, ака рустам, блогер дора. Тоҷикистон бояд блогер дошта боша. Не ки ҳозир ман алҳамдулилла ассотсиатсия блогери тоҷик ҳаста. Бисёр гарчанде ки ба ёра ман бисёр ман вай видео кардани будам. Ҳамаша ман якта ба якта ман болои экран бародарим кикия. Не ки иҷода бо кори вазмин шид, мисол кори таҷик мисол хеле проблема шид, мазид шид. Қайна шумо омаде бо хеле шахшаган вақти ман хуш шид. Барои ҳамин аки ин кор чизе ки ҳаст, мо бояд ҳамқадами ҷомеа бошем. Бояд Тоҷикистонам блогер дошта боша. Тоҷикои мо ку, тоҷикои ака Рустам гӯш кун. Тоҷикои мо ман намедонам ки тоҷикои мо мисол дута блогери беҳтарин дорем. Яке анами кия Солиҳин ТВ, дигар мисол ки хоб Диловар Сафаров беҳтарин блогера. 1 миллион подписчик надорам. 1 миллион подписчик надорам. Мардими мо чӯ дастгирӣ намекунад? Ман фикр мекунам беҳтарин блогеране ва иш хайр мекунад. Иш мисол видео тарбиявӣ мекунад ки ман мухлиси ваям. 1 миллион подписчик надорам. Ҳамин подписация мегӯй ки халқ ҳақоратат мекунад. бобои хан бахшиш дар пеши гапат вақте ки худат видео мекардӣ мебуровардӣ авиҷони ман у вақт зинда бад худо раҳматӣ. Ҳамин видео ави ман чӣ мегӯед шумо? Оча кални. Дуруст қай кардед. Авиҷони ман ҳамун видеои худат дид, гуфт ки манам мефурам блогер шавам. Рост. вақте ки ма як кас маро мебинам мега ки ман мехоҳам блогер шавам ва дар соҳаи шумоам як компира мусфеда мебинам мега ин то нист бе ман бошам. Ман хеста чӣ гуфтанем бобоҷон? ҳардумон як рӯҳ даем. Чӣ шумо чӣ ма? Ай диди ман мебурам айҷа мегӯям ки эй бобои қам бояд блогер нашава, и бояд ҳамин як чои кабуташ компиракаш бикунаша дроз бикаша, ҳамун чои кабутат бихӯрад. Хай хона дардори алҳамдулилла хеста. Беҳтарин худован боб. В общем, и барномаи чахчах гапучаба ами хотир иҷода 6 одамай ғайр аз бобои Қанд ва Фарух мо ду беҳтарин блогер ва самый хайповый инсон дорем, Зебес ва Шаҳбоз якумш барои чӣ? ҳозир шумо савол мешавад ки барои чӣ Рустам та именно ҳаминора ҷамъ кардӣ? Нигоҳ кунед, ҳозир ман шумо ранги савол, як савол метам общий савол ай. Фарух чӣ видео мекуна намекуна? Миллионҳо просмотр. Боби Қанд чӣ видео мекуна намекуна? Хайп дай. Шаҳбоз чӣ видео мекуна намекуна? Ҳамаш популярная. Вай на инсон. Лекин
اینمی انسان هم یک سال شید میشناسم همی تلفن ها میشناسم براتان تا اگه جای یکمش تمی زبست این سوسه خطتم ما ای کی جای ما چیزی خطا نفهمیدم تو چیکارایی وابشه چیکار میکنی بلاگر بیزنسمن چی بیزنسمن چی بلوگر چی سینما میکنی ماگازین کافه کلامبار آخه برات یعنی اون دیگه از استرایتیل ماگازین تا یا کی ای ماگازین خدمه ماگازین ای خدمه اکام پیش میبره دودارم پیش میبره سومیت کتی سومی ما ابرات آو امی خلاص چند سوما برات داری نه میگم این چیز باجی نیست اکا نو نگاه پاست مقصد اما صد فایده و خواهد ممکن نیست ابرات سومشا باید بگوی پوبلیکاده این چیز اینمی کی بگم یک سوال امی گردنبنده که در گردن تا چند سوم نیست 20000 سوم خریدم 20000 سوم و چیه نخواهیم تیلای سفر در کیلو برای خیر چی خیلی 200 قدر گرم. پول داری تو جای میبینی خیر میکنم نشان نمیتونم یا دو بار نشان مقصد میدم میکنی، نه؟ میکنم ما از بگم مینت میشوند نکی باید نه اوجا باید خیر بگم نگوی مقصد بگو مقصد چی خیر کردگیم ما میکنم تست میکنم همین رمضان میشوم ما میکنم مقصد فقط رمضان ده نه سالی نو دم ما او سال یا صد چند تا پدرکای سال نو با بود برفشتگیم بزرگی کنیم با دانده کودکا دا فقط یتیما دا یتیم خانه رفته مقصد ویدیوش یوتیوب دسته بدرای بینید کانال ما دسته و همین خیر این چیز تا контент ты хорошо контент ай чи боратай вообще контент ما просто покупка развлечений там шхефамону ранги Европа ранги вайшо мисол меган мара бисёртар моргенштерн да монанд мекна ё ки мелстрой да мекна о кумири ман мисол ту кумир дори мара кумирам ҳамо одамоам ки خیلی مانند میکنن مرا بسیارتر من خدمت نمیگم یگان جدا که ما همون دوایم دور نمیریم پیش گپ دور نمیریم 3-4 روز پیش ایستادی اومده هیچ کنه محترم رپری جمهوری تاجیکستان دا شون امسیدا вызов دادی با کدام عقل با کدام کلا و سویتی کی بود نگوی که با سویتی تی بود شرمنده میکنی نه سویتی هیچ کنه بود چیستا پروستا برای خدمت مقصد اکوی چیز اینترنت های گفتی گپو ایش تویز میتا ایش قتی ایش باتل میکنه بلاگ باتل میکنه مقصد برای چی شام برای چی بارون شام برای چی چرس شام بسیاری آدمو خایب قپیدن آستانه چرس شام قپیدن میشوه ای کار کرده چرس بارون نمیشوه چرا برای که و اردش چخه بگم کنکورنت های و دیستانس داره برام دیستانس в плане چی دیستانس یعنی میترسی ای بارون برای نمیترسم ما یا столда میشینیم میخرم میخزم може да همین سببه неки قطعی او شونم سیرم اشتگی خستگیم в плане чего дистанция بگم کو ایرا بیما شونم سی دا ویزوف دادم شونم سی ответом дод بارون да میکنم میگفت برای دفشه تو داری چند قدر просмотр گرفت وظیفت 1 میلیون 1 میلیون گرفت 4 روز دا 1 میلیون окей шабос дади як брат я сухан ки чо так барномамон хеле шидеста чо кади соз тенч хуб ҳама каса сӯзакин хубакин ҳамҷа 170 та камера ҳаматон да привесом айноми дади як ва айноми хусусан канали ютуб канал ютубер а это называется чах-чах гапу-чах акай Рустам Ашуров короче говорят ҳама саги ҳама чёткия короче говорят саги гуфтам а чиро мефаҳмонам саги яъне ба маъное ки сара форма нигоҳ кунед ҳама солидни ҳами саги худаш ҳами солидни ҳисоб мешаванд я пашка апай мадинаҷон хай гуфтем ки прическа саги ки ира қараш кард камера ҳама садай мақсад ягон чи никогда не переживай додарҷон тайми гапакое мезани умуман шаймонести навсегда не ма ресира ман намефаҳмам додарҷон умуман қатма тоҷикӣ гап зад забони хидмат реси иранги тоҷикия ира буту бояд бифаҳмӣ ма вообще намефаҳмам ҷумлаи тоҷикиро баъзе шаволи хушрӯ намефаҳмам шумоҳо бояд самосаатила секин бояд чувствовать бакунем ин суханое ки ма гап мезанам ин чи забони русӣ бошад чи забони тоҷикӣ бошад чи адабиётӣ бошад додарҷон гап сари забон рафтаеста гап сари ин рафтаеста ки инаме қадар худат нама чи хеле ками додар қати гап задам худат қати ҳам хеле мехоҳам суҳбат кунам ки охи мара медони ки ма как адреналин заришад мешам гап мезанам бия ма я савол бутам мадина я савол бутам мад бахшиш пеши гапта гирифтам ва ози бобои қавм да гуфтӣ мақсад
ма пеш мақсад маршрутка мешитам гуфти гапоя либоса я моҳ мепӯшам гуфти я сол мепӯшам гуфти ҳозир мегӯй ман намешинам хелиум мақсад западлоай пӯшидан намешинам не шишта наметонам вақте ки автобус да мешинам барбудагӣ меям мегӯям ти изо намекаши мақсад нашод либос нашоди либосам прямо эфирм да дина 5-6 та пул дорад громад хандидагма ки акма ба гапи во зиндагим да тағйирот наметам барои ки ман дута кӯдак дорам во намеям плера ки ман дар танам кардагим шиками кӯдакҳои мара сер кунам гапи ман додарҷон 7 та паҳлӯ доштак бояд 7 та паҳлӯша ҳама тарафа хеле медидӣ баъд савол медодӣ маънои саволи ман ин буд ки ман то ҳозира мекунам ами корава не ки автобуси маршруткада шита наметонам ба хотире ки при баъд хеле внимание бисёр мешавад не медонед додарҷон ин хеле ранге ки типа як чиза механди ку механди ба ҳоли як одам механди реал не ки мара ба ҳолам бихандам ку ман парво надорам ба хотире ки реали ман квартира да мешинам реали ман қадар даромади хуб надорам ҳозир нами либосҳои дигонам пӯшидагӣ омадагиам намиҷа брам ӯзи меброрам метимша чӣ ҷои дурӯғуш охир гуфтам барнома рафтам ба тебу пӯшам гуфтам меброрам метимта гапи ман маънош дар ин буд ки ман изо намекашам ин сипас амар агар ба як либос 10 борам ки бубинам ман изо намекашам ба хотири хай зиндагӣ қадар зур мерасам қадар кардам я намуди тавдод мат шиди братан тавдод нахи гирифт тавдод хитиш накарди братан не ман мақсади бад қати нафҳамам мақсади ман чияй мақсади ман баъзе одамота сахт мерасад баъзе одамота сахт мерасад ничего себе мегам мо ба газел мешинем я либоса я мошалло беҳтарин рӯзо амон рӯзо буд ки 5 сомон дар кои пеш хонам толибо иҷора мерафтам гудакон қатъи 5 сомон медодам ду та гудак ма мешинодам худам баршдам хеле как надам мерафтам 2.5 сомони ман мегуфтам ки иҷа гудакон бишина накаҷон 5 сомон метам мегуфтам ҳам хи хушрӯ мерафтам як кас мегуфту ки во қатъи то ҳамҷора баъзеш дар дидил када мерафтем авози мешинам апай мадина нести тонамандам аст розиюм манам айси бад мегардам манам аз шумо тонамандам розиюм уже дига апаҷон маршруткадаи хали хай хоҳарҷонам қазурум расид баъде ки ами топи инстаграм видеом рафт чанд бор мара изо додам баъзеш хештаворои худам дугонаон бода сурат гирифтан рӯи кардам агар кивай наметини сум наметини пардон сум надорам шумо датон пулис ветум устромадаги бутен гуфтам дар ҷои партем партем гуфтам ман хали ҳамин чиза аҳамият додум барномаи акаи рустам қатикадага ардуд кадагиен то бисёр мақсад нашод чӣ бигум хай мо ай дӯст мақсад любой одам ноид мекунад дӯстоми хеле кадан леки ту бисёртар чӣ ба хештаборвай мекунӣ ба хотире ки хештаборора мақсад пага ягон кор мешава ҳамо да бартан пага ягон кор намешава додарҷон мешава пага ҳар коре шид бестак додарҷон ин хеле аст ки марда ягон кас да автобус намондааст озир агар ту мара намешносӣ ман тура намешносам ами як ҷо барам савоби ҷаноза мара мегирен мешӯен шустушу мекунен онҷа мебарен гур мекунен ам хеласе вақте ки додарҷон зиндагӣ ман вайрон шид ман думо хештавор машдат кардам дан ба дан занг зидам бачаи тағои 1000 рублак карта дар москваи бачаи не хато нест додарҷон и ман ту чанд та хатогӣ дорам ман дар ҷа нафтесам ки ту ин корта наки хатои ону корта наки хатои и чизе аст ки агар ига бестак додарҷон ҳамаям во ранги худат блогера ман номошона намегирам блогера як хелаш ютуб да бизнес дора як хелаш инстаграм да интернет магазин дора ҳамаш бизнесмен ман агар як гап хато мезадам я таям омада алоқа мекард чӣ хеле ки ман омадам барнома дар бораи зиндагиим гап задам тага да уже як одамо гуфтан ки шӯи мадинара биёр ки шӯи ман изо мекаша дар ватсап суратча гумона гуфтан шӯи мадинара биёра ай вай биги савол ҷавоб биги даже комментарияра ман хондам акума ӯ популярниёра намегум ва баъд як чизи дигар бестенака амигама бизанам ба хаб кунам нододарам гап занам меган ки биз гуспанда хандидааст як гап пайда бобои қанд ҳами блогеро вақте ки маърака мекунед чӣ меган амиравзи инамиози химоштаги имрон гали чия чақчақ мекунед барнома мекунед маърака мекунед чизе мекунед намекунед илтимос ита нахандед чӣ гуна ки ози бобои қанд мара гум майс бобои қанда гуфтам яъне ки вазифаи мо ҳамамон як ай намиҷа чанд касе ки мебинӣ ҳамаш барои хайпават инстаграм тикток дигар чизо шидаги амиҷа сайчан барои ҳамин чиз пеш мебара як каса нахандед ами барнома мекунед фалонира медонӣ хали кадаги фалонира медонӣ тарика ами гапи хитона бизанам медонам ки уже дигар дар топ нестен агар гапи як кас дигара назанед уже топ намеред ғайбат басай чӣ ко мекунед ами ғайбат мардак да намезеба занак да мезеба занак ғайбат кра хай мегам бечора як гила дар дилиш дошт гап зад мардак 3 4 5 6 кас маърака мекунед барнома мекунед баъд сар мекунед фалони хелай фалони шитария неши хали ка бас кунед ами коротона илтимос да ами биз гуспанда меган хай ман бидонам вазифаи як чиз дигар омада ба ҳоли мо хандеси мегум хай и бечора хай ама трам я намуди гирифтеш ки мадинаҷон ко ҳеҷ ка хид накард ма даже хид нагаистам раз чизе гуфтести нигоҳ ки ту якум бор иҷа нести бачакон нигоҳ ки ҳаматона мегум барнома чах гапу чав яъне ки
чахчах дар бораи гапое ки Рустам, бедан ҳастанд ва мешаванд. одамоеро ки ман гуфтесам ва ё хучон мефаҳманд ки ман кира гуфтесам. Охи мо мехоҳем ки ҳама бифаҳманд. Мехоҳам ки мо ҳама бес бифаҳманд. Рустам ҷон мехоҳам иҷа Як кас чико мекунӣ? ман Як айру ту як фамилия касга се. хайд намеқапам. Ман ҳамех одаме ҳастам ки а як касга хайд намеқапам ранги ғайри. Охи я намуди гуфтаисти ки тра хафа кардагиан коме. Фаҳмидасти? Бале. Значит бугу. Ки хафат кардай? Оз ман амҷа мегӯям ки вай омад, вай шинохта набуд, номи мара гирифта, намедони Рустамҷон паси саҳнара намедони ки чӣ гап мезанад. Айни хотир мегӯям ки гапи хита биза пеш ра. Ман як намёк додам ба хубӣ. И гап ба хубӣ буд ки барнома мекунед, илтимос як касгара намёк натиҳад, ҳама блогери ҳама барои суме дар интернет. Чӣ ҷо дурӯғош? Гапи хитона бизанед, а як касга хайб нақапед. Намёк имена тада буд? Намёк имена. Тамом ты уже звезда, ты уже популярный, весь ҷумҳурӣ мешносад. Омӯхта шава бачаҷон? Не, и омӯхтагӣ надорад. Ҳеҷ кас дар бораи як каси дига ҳақ надорад ки гапи пасти баланд бизанад. Паст не. Хусусан мада. Манам як каса мегирам. Бестен, як кас дар сторис мекунам, намёк мерасонам, ғайри зиндаги худам ягон кас гапи нутуғлӣ мерасонам. Не, ягон касам ҳақ надорад ки дар бораи ман гап занад. Ман и барномада ба хубӣ фаҳмондам. Гандагиша ӯ хучон медорам. Ман айном ягон кас популяр нашидам ки номи ӯра бигирам имноҷа. Гап за бобоҷон. Саркунам. Бале. Ана гӯш кунам васаи қам. Ҳамин тираку ман якум бор дидаистам. Хита ранги фарзанд бори. Ҳамин фарзанд бори. Ҳамин ту духтари тоҷики зани тоҷики ку. Ман ҳама амро кадами 3-4 духтар кадима ки навор кардагем, ҳамчу як бобо ман навор кардагем. ҳамчу як фарзанд. Ина ту фарзанди ман. Ина фарзанди ман. Ина намасаи ман. Ҳамин ту. Просто ман фаҳмидаем барои ки ту популярни, уже тамом. Не, ман популяр нестам. Бе, навбат кардем. Чара уже ҳама мешиносанд. Ҳама мешиносанд чара ки чӣ. Не ки инами саволе ки ман метавонам шуморо ту мара мехоҳӣ ки савол битӣ, ай семя савол битӣ, ай занам савол битӣ, ай кӯдакам савол битӣ, ай зиндагим савол битӣ, ай тамоми кору борум савол битӣ. Фақат як саволот метавонам ки ҳамин мардум бифаҳманд ки ҳамин ту барои чӣ ай шу ҷудо шудагӣ? Ман ҷудо шудан ман ай шавҳарам дар видеои пешакӣ гуфта будам. Ман намедонам, хай ман бифаҳмам. Ана шумо бояд вақте ки инамиҷа интерес кардӣ, бояд пеш ай ман хусусан худта агар саволое ки додумад ку бовар ки пеш ай омадан тамошо кардам аввал. Тайёри дидагия. Шумо тайёри надидаед ман не беста. Рустам тайёри не, барои чӣ тайёри? Ман ами бобора видеоша тамошо мекунам. Ягон ҷои вайш нест ки эне ман худта тамошо намекунам. Тамошот мекунам 100%. Саволое ки барои худ дорам. Не ки вай ҷое ки ман ҳастам интернет ва ман ютуб да ку бовар ки видеое ки ман да мепартоям ба гоҳ тамошо. Агар ман кор мекунам, ман кор ман такси дорам, кор мекунам, ман барои ин мекунам. Ман хита намешиносам. Агар ин мисл эфирам намешид, ягон ҷо мешидам чахчам. Агар ин савола бобоҷон ман ҷавоб нагуфта бошам дар ягон барнома, любой хел худда ҷавоб медам. Айҷа ки биромадӣ пеш компютер да мера мешини, як чой кабуд мекунӣ, мешини баъд барнома ма тамошо мекунӣ, сабабошам мефаҳмӣ. Фарух, ход бурда Саркундарҷон. Не, хелак я савол дига. Биё. Ин бобо беҳад Ино да савол надори ино да. Не, ман ҳамин қабат карда шудам да интерес. Тамом биё. Ва ҳоҷи маъруф мега ку амрӯз гӯш даъват фақат дар хурҷӣ не, ҳамаш кушун маҳкама, ягон чи хурҷин пурҷин нест эҷода. Ана гӯш кунед, масалан қам. Дар оянда оила барпо кардани ҳасти не? бобоҷон мега ки барои ҳавас агар мерад бари як марде мешини дар ягон гӯшаи дунё барои ту хона намекунам, зиндагӣ тайёр намекунам. Хеласай ман бори 5-6 оила дар сар май бо 2 бачааки дигам. Ман бояд ози ягона фикре ки дар сарам дорам, шарномае ки кардагиам, ҳамаи подписчико мечида медонанд, бояд ман ба ҳамун 2 кӯдакак ман хона кунам. Аввал дастам расами салонак ман сах биқапам хона кунам. баъди хона як мошинак бихарам ки бачаи мардак наяда хона азоб бикаша. Мо рафтем азоб кашидем, бачаи мардак наяда хона азоб накаша. Хоно ки тайёр шид ҳатман визиф метам, мегум бобо як дуо бите, ана ки ман тайёрам метавонам ки шукрам. Мешавад? Худут хона мегирӣ? О, хел худут хона бигирӣ, худут мошина бигирӣ. Болаи ту талошак мешава ба худо. Иншалло чи бане. Номер нестем, аку бугум қадар сумдор нестам. Не ки умед дорам да, ами ами ҷар мечаспонам, як қоша татуаж мекунам, як лава мекашам, ами умед дорам ки як бори дига як савол обши ҳамада удо гуфтанӣ будам, чото исуса шид. Нигоҳ кунед, ҳаматон видео мекунем, лекин дар назари мардум ранги кринж метавад, типа шармандаед мега, мисол Фаруха мисол издиваца мекунанд, тра издиваца мекунанд.
шаҳбоза лекин просмотротон бисёр ай Ай, яъне ки интереснее. популярнен лекин типа дар мардум ҳурмат надорен шумо чӣ фикр дорен яъне ки ҳаста одамое ки мисол ҳофизану гаренян зуран ҳурмат доран на подписчик доран на просмотр доран на хайп доран шумо утари ҳурмат надорен не ки всегда на хайпен именно барои ҳамин чахча гапу чапда самый популярный одамои интернети ҷумҳурия ҷамъ кардам Ози. фарух шаҳбоз зебес бобои қанд хай мадина само сабой ки ҷавоб мета барои чӣ шумо шармандаен савол барои ози девно хадавои ози ягон чи мекунӣ мисол ягон чизи хуб мекунӣ ман ина мисол инами як рӯз рақс мекуна як рӯз сура мехона аку ура бину ира би ман бикунам мара дига тамошо намекунам бира дафша мега бемо интереси неста инстаграм вало ба худо инами топ медоре бобои қанд фарух зебес бо навпайдишид зебес фарухҷон падар ҳаст Не, не. падар нест Не. давно нест ё ки ҳами Недавно. урӯзако Чанд моҳ пеш. не ҳамун видеое Атак ки интернет гиря дорад, кади падар Не, аму видео ки не видеои кадабни ҳамон вақт гузашта буданд О. не серьёзна ё ки серьёзна. хайп буд барои ки ҳама гуфта хайп гузашта буд. Ма валло. Ма ихе бигирем акама миллион просмотр дорум ада у чиз дар кор неста. Ма чӣ ба хайп кунам? Ма просто хостум ки ам падар ма дига қурат накунанд. Ихе бигирем ма ай дусолагим ранги хело падара дидагӣ нестам. Ма ай дусолагим падарам ҷудо шуда буд қати модарам то 17 солаги ма тоқа қати модарам калом шудагим. фарухҷон не ки ман як ҷо фаҳмидам ки ами фаруха бисёр ами ҷуроҳошун ами одамое ки дар гирди пеш маҷбурш мекунад и хелика у хелика ман и гапа ба худо қасам ай одам фаҳмидагӣ нестам бисёри одамое ки ман дар пеш мо мешунам мегаи фаруха фаҳмидем хелика фаруха фаҳмидем хелика ман мехоҳам ки ин минои фаруха мақомот файрод накунад аммо одамое ки ами фаруха мефарманд ку барои ягон чиз ин минои ҳамора файрод кунад ана баъд нигоҳ кар бо ҳастае ку чанд одамои дигае ку видео мекунанд ҳақурат мекунанд фалонида фалоне ҳавира коми снимат мекунанд ку вале камтарак мисол дар ақли чо нестанд ҳастае ку номош навози даёдам нестае худут паси парда гапа рӯстош дига хели ама хастае вақте ки устола монди ё неҷа 5-6 та камерара ки монди уже дига хега мезани ама хеластае ҳамин марда кам ягон чи да вайш мекунанд мумкин ки ҳақурат бале ғайр аз фарух бо ҳастае ку видеоҳои фалони аббос бо ки буданд хеле ҳақурат мекунанд ку мисол матин ҳастаем бародармо ҳавайра ёд метаванд ку правильно ёд метаванд фалон чи бугу мегӯянд ман хит кардам ту чӣ гуфтанӣ анаму сиёмшикора мисол проблема намешава одами гавзадагида проблема меша анаки фарухҷон ту мисол урӯз видео кардӣ хеле биромадӣ шарика ду тазади миллион просмотр хести итакади ғалтиди миллион просмотр ту просмотрои худта успех чӣ мешавӣ муваффақияти просмотрота популярнигида дар чӣ мебинӣ барои чӣ инсоно мардум тра тамошо мекунанд ва қариб 100 000 одама ба худ ҷалб кардагист то истода 30 000 дидистанд ту чӣ фикр дорӣ ман як фикр дорам ки дар гузашта чӣ видео ки кардагӣ будам ҳамаша фуромӯш кунам оянда да насиб боша фақат видеои хуб кунам видеои тарбиявӣ кунам ки як кас бибина мардум дӯстам бидора ҳурматам бикунанд ранги пешина нашиносанд уже пушаймон шудааст пушаймон шудам аз сабаби ба савет ам наметӣ мақсад ягон бачаке ки нав мехоҳад блогер шавад уда савет наметӣ ки ранги тихай наметам и ай ҳама чизи безебай аз сабабе ки хурд будам 16 сола будам ба хеле хатогиҳо роҳ додам не ки накунам фарухҷон ма тра ҳамин рӯз якум бор шинохтам кардид и вообще дига хела будае ай пеши дига хела ман хиёл мекардам набарот ман омадам салом алейк кардам ман хиёл кардам видео ранги матинаи матин ана не ки матин девона неста не тупояй гӯш куда дарҷон як гап мегум зебес нам дошти чӣ ба ки ақлиш дар сум дар арӯсо неми духтаракоеро мебурад сураташона арӯсое ки мақсад дирӯз қачомду мара занг зада мега забет любой хақорат дорам гуфтум хай девна дарҷон ман ами фаруха қати дӯстум бону як дугона дорам ҳозир нестаи тоҷикистонда қати ами бонуҷон ҳаму зебес мегуфт ами матина гирифтум кулоб бурдум фаҳмидӣ бо 200 сомони дигаш додум гуфтум ира бигӣ мо пеши як одамро даъват карда буд як духтарак ҳамкор файрод карда буд мо онҷо меҳмонӣ рафта будем 200 сомонаш додум ки матин ира бигӣ то омадан имара ягон чизак бихӯр ки уҷа хонаи занакои матара набарам ма ва беҳад эҳтиром мекардам фикр мекардам ки ҳақиқатан касали аст неки вақте ман миём ду таърруз дар бағалаш бо вай кардам гуфтам ки хай яъне ки ишора дирӯз карачам фалони тиведа ду арӯз қати май хеле гуфти гапо темои худ ма кардеста будам
мара матин нависта Мадина و دیانا шунастай ку о аросой ма гуфтум гап нест майли браҷон там да таги пот я сумка озе амро ами матина ку бисёри одам реклама кардеса ман мехоҳам ки аму камтар ба ҷавобгарӣ кашида шаванд нахо як одаме ки ақлш солим нестай шумо вая бигирен актив ура маҷбур мекунам ман дуруст пас бо духтар ӯ рӯз хез ман гив доштам як гиваки майда кардам ами сайти хидам аудитория намедонам 100 подписчик дод 200 подписчик додам хали як гиваки майда кардам байни духтаро аудитория женский да хез хала Мадина блогера ку 0872 я мошенника уже чанд духтара ки ман амура дамаро икар апаҷон ки ами матин хесам хали видео دیدی او کانتو جای گپی زده که یادش نیست اما آدم ساز راست خودش با دیوانگی دختر است با دیوانگی پیش رفته است اینا ما کسلی روحی دارم شما اینا ما کسلی روحی دارم چی با شما با انسان خوب نیستین ما سپرافکا دارم چی با ما خدمت با دیوانگی نمیزنم اینا میرم ما مقصدی گپم چه فاروق هم خیلی خیال میکنم که ریال نکانتو جای نه کی حیات داد دیگه خیلی واقعا تیلو بچه تیلو بچه واقعا تیلو بچه ما هم دست برداشتم فاروق دیگه خیلی واقعا خیلی ما خیال میکنم کانتوش نیه همجا که رستم خیریده هم مردم توجکی ما کو مردم توجکی ما همون متینا همون روح خطی بردن همون روح خطی گرفتن همون گپ نشونش دادن همون خیلی سیوم کردن پرتا ایرا ناوی خوارم ارمان گفت ایرا آدمایی که همون رو به همون راه بردن تو الان رو با جواب کردن تو ما خیلی رفتیم همین کی دا عباس غرمی دا من رفتم باور که من رفتم گفتم که مردنی لطش میکنه وای که چی کامرا مرا نمیشناسی نمیدونی او قدیم صحبت کردگی نیستی برای چی تو مرا ویدیوی حقارت قبیح میکنی من رفتم حتی هوای مرا نمیشناسه دیدن آخه ایجا گناهگار هوای من نمیشناسه ایده گناهگاری اساسی او آدمایی هستن که او را میبرن ویدیو میکنن ویدیو رو میپرتن گپ نشون میدن خیلی بگو و حقارت میکنن انا همین آدمو را کو انا آدمو را با جوابگاری کشنا در کو یعنی که شما دستگیری میکنین تمایی که همون کمیسیون که شما میکنه هوای رو انا باید با جوابگاری کشیده شود یا که من فاروق باور که بهترین انسان بوده اینا با میگم که گفت که مرا سوالو بزیم نکنین مرا بزیم نکنین ایج نکنین این فقط اینا یک آدمی در کار که یک پرابلم داره که مثلا نشونش داد اما رو نشون داد میگن که هیچ کس از پیش خود چیزی نشد هیچ آهن خنجری تیزی نشد یگان کس از پیش خودش بلاگ شدن میتونه اینا مرم کو ما فقط همگی یک روز در اساسیت بلاگرای توجیه بدم یک روز الان دادی خدا رپورتر دو مصر شعر کو نیم روز مرا نشون داد ما هوشم در دیگه چیزا میگه گوش کن هم گوش کن همین خیلی وای کردم همون شعر خوندم عجیب ده همه دستگیری کردم برای که وای همه قانون قاعده که نشون داد مرا ما میخزیم اینو که میگیریم خطا نگاه کنیم 5 تا کامera کی مثلا چی قدر داووداب کردی چی قدر اومدی همین برنامه رو تشکیل کردی ما میخزیم اینو که میگیره اینو که گام میزنیم همین تمام پرتویمش فهمیدی؟ باید این خیلی نباشه. اونجا دارم مثلا هزار گپ خطا گپ بزنم. یا آدم 4 مینوت گپ زنه کو. اونجا خطا رو نگه کو. یگان فکرش دیگه چیز داره نه که یا دیگه خیلی قبول میکنه. مرا برای چی درم یوتیوب میگه که همین بابا پول دلاوی گفت تو مثال تو نباشی در باید جوونا. آیا ما همینجا یگان برای جوونی یگان میشد کردم ما. من فکر خودم باید گپ زنم. من اینا گپ زنم. چیزی که اینا میره ما دیدم کو ما ایده اوسو کو همین میگم بهترین انسان کی چام باشی نگی مرا او چام زنگ زده ما باید شام بسیم تزم برام برای همی یک کار کندر که بلوگرای همدیگر مثلا پادرش که نه که همدیگر پاس بزنین همدیگر وای کنین مثلا این بلوگری مرا بسیار سوال دادن که بلوگری کیا گفتم بلوگرو کیا ما گفتم بلوگرو یا نولان بعد نویسوندن بابا خودت کی ما گفتم هم نولی کلون شون میام هم بلوگر کیا اخی نالیک هم بلوگر کیش کرد شما نه یک وظیفه دارین نه یک متصدی هم کاره خیلی آزادی داده به ما هم خیلی وطن داریم همین خیلی آزادی داده ما را اما هم خیلی دموکراته هر کس میخزه و میکنه نه که التماس میکنم که همچون بابا کو یک ویدیو نوارو کنن که مثلا همون با فایده جامعه باشه این مرده که مثلا میبینم شما همه میگن ای وای فاروقی خیلی فاروق بهترین انسان فقط اینا روح یا میره روحش نشان دادن در کو تربیت کردن در کو این نگاه میکنی همین رنگی یک کمپینی مومن واره سخنهای میکنه که سخنهای شیره و شربت دار رنگ اوچه کلونی میکنه نصیحت میکنه راستیش بابی جان با این یوشیش این قدر دانای نمیدونم که شهوار آینده این چه توقع میکرده باشه بابی جان راستیش همین فاروق چند قیوز تعریف کنی که ما همون قد تصدیق میکنم ما کمانده داریم ده مثال مدینه یا ده برادرای دیگه
ирам камтарак дар барнома будак пешаи барнома ва одамо фаҳмиданд ки якда одам фаҳмиданд ки мисол Фарух ҳамо таклиф кардан ният дорем фаҳмидем мадай хеле смс омад ту чиз ту изона мекаши ҳамора фарёд мекунӣ боз мо аз темаи Фарух намерем барое ки ҳами тема мада интерес на бадак изона мекаши вай тра шармана мекунӣ ва ғайра ку ҳами бисёр одам дагим дар видео я намуди ҳами гарения фаҳмидем хонаша ака хонаша нигоҳ намекунад падару модарша нигоҳ намекунад инаи инсон ака бахшиш додаҷон дар видео камтар девонагӣ ҳам кунад биғалта ису ранге ки дар назари одамо ранги девонаам битова модарша ҳурмат мекардай хона мегуфтай оила мегуфтай нашод и гап надорум додар ина камераи главна ин боша ма тасдиқ мекунем ки намин Фаруха коме чизе мегана мегӯям инҷа одамои нормал ништагем ғайр аз мо дар упараи камера 5-6 каси дигаи судагия ва чанд ҳазор одаме ки ҳамин видеоро тамошо мекунанд ай спас ҳамин Фаруха дидем ку хеле приколш накунен ҳар хел гапш нагем тилло бачай золотой бачай ҳар як одам барои худаш як образ дорад сразу мезгарем инаи инсонда тра чанд сол шид дар интернет солош кати мешиносанд не Шаҳбоз ва тра девона меган беақл меган придур меган ҳар хел гапо меган ту тасдиқ мекунӣ ки ту девонаӣ ма дар гапи мардума ки хачхе бигем тасдиқ мекунем яъне ки дар комментарий гапи мардум да в общем планета в общем мировой знаете это но гуфтан ҳамонем короче говорят мардум как учёни гап мезанем худмо мақсад фикри андешҳо ҳамаш дар ҳамин системаи интернетӣ мақсад дар ҳам аҷиб нашар мешава ба гуфти мардум мақсад миненаи мардуми туҷуки худмо ки ма Шаҳбоз даде як хай легенда чемпион оид ба системаи фанду фреб мақсад номер 1 гузаштагиай мақсад аки хайма худо рашиги ҳеҷ кара фреб накунам боварӣ дорем нашод девонагӣ ту мара фреб кардеси 50,000 сомон те гуфтӣ бурутома мегирам гуфтӣ ту биги охи гушка ина биё не бес 50,000 гуфтӣ видео кади фриди ва ғайра додак да 50,000 не ҳозир мардум ҳамин чиза аждани мара дар кажди паворот меқапам мегам аюз забес мегам мақсад 50,000 гирифтӣ чӣ ба бурутот нагирифтӣ ҳоли надодааст правильно чӣ ба ту мардума фаҳм мекунӣ маму як гапкача пешид забесота майтам одамот розӣ кардам мақсад одамот тра розӣ кардам ма тра розӣ кардам барои ки через одамот як аҷина аста короче номша намегирам қати ки ту хатогӣ бузург кади сумта додум мардак бори ина стикерчаро сумша додум 20,000 сомон додум ай Ида 20,000 сомон додум хоҳиш мекунам одамои нестан номшона нагирӣ 20,000 кида додӣ сникерча бо як гитарист буд реп хондам бо 1000 сом мишон додум ранги то ина мирам ма метум гапумда нестам вало агар бигира местум ина бо кида чанд сум метӣ шумо бе агам бугум мақсад ин нафар як будаҷон эзебес капсисам муде и бача гуфт ки ма пушаймонам гуфт мо медонем ки амирам ягон кас гар мешон метия худат додарҷон ягон кас тра пушти парда айнами дида як маънеша ки ман намефаҳмам ягон кас ҳами гапора мега бугу ледем гуфти чемпионам гуфти мақсад туҷои мо медонам веса чени веси ма ҳеҷ ма 39 килоем ма 42 додарҷон хайр қанам да мақсад ҳами пушти парда ягон кас ҳами сиёнкара меҷи қа ҳами гапора нишона метавам мега ки ҳам хеле дар ман худам ростига ба ин пацани маем майдаки мекунам хесағира чисто чолока ка ушёр ва зирак гузаштаги ӯ кӯдакит буд акаки ту ози чанд солаи дар системаига бози ма гида табаген 22 дазорди ранги май охи дазорди шумо таваллудтон дазорди 1999 шумо 22 нестен додарҷон 22 нести ин 99 чанд сола мешавад таваллуди 90 22 не шумо 25 солаи додарҷон 25 солаи шумо додарҷон хаби ами 23 гуфтеза значит 23 99 не 23 рустамҷон ин гапи хича мегам ман ақлам инҷа кор кардеса ки 25 сола ҳай ман 25 сола нестам по реакция как учёни гап мезанем мақсади сарихат эргил короче говорят
документальный паспорт мақсад 10,000 ма инакин бу бадай паспорт бу 10,001 заге бу бади о қоғази чӣ меганаш? шаҳодатнома шаҳодатномаи девонагӣ ёки чӣ шаҳодат? яъне как учёни мақсад системаи голова очень слишком бигзор шумо 23 сола додари азиз мисол Эйнштейн астаку слишком умный будагай девна мегуфтагай шаҳбоз додарам ина 23 шидия 23 гуфти гапо ина хайр ба гуфти гапи худат 23 шумо додари азиз чизе ки мегӯи ман айкудаким ҳам хеб будам эмарак мемуни гап занем всё давай газуй дар ҷавоним аями кӯдаким гуфтим ҳам хе гап зада омадагие ман хе ҳастем ака ина 23 шиди уже ха 25 ха 23 мегӯям дилат хафта нашава ягон фикр дар сар дорӣ ки ами метавонӣ ки дар ҳами инстаграма ютуба ами шабакаҳои иҷтимоӣ ба гапҳои хуб бубурӯй анхели фикро дар сарат ҳастае яъне ки дар оянда видеоҳои каданик яъне ки дар оянда вообще блогерия давом доданӣ дар оянда чӣ бане ва мехоҳе ки мисол ай видеоҳо уже уважатат кунанд мисол уже дига контрактҳо дига хила шава сумои нормали кор кунӣ ман я савол бесак апай майдаҷон бей акай рустам бей короче говорят видеои ма ҳамин как хакер бигем ҳамаш мақсад далбоҷо ҳармадванимаса уважуханимасай далбоҷо ҳамин ма на кам аз юда ҳамин тоҷикистона вес ҳамин миравоиша гаштагем лобой ҷуда мақсад лобой кажди парода мақсад уважуха ҳастай барои чӣ ки вақте ки мо шуморо барнома файрод кардани шидем моро гуфтан ки вай файрод накунем гуфтем ай чӣ хотир присидем гуфтан ки вай мақсад солим нестай солим нестай шармандатон мекунад вай беақлай мо гуфтем ки ҳами мақсади ҳами барномаи мо чӣ буд рустам мақсади барномаи мо ҳамие ки гарчанде ки ин одамо мисол халқ мегӯяд ки нопаздоран ва ғайра мо шуморо яън намуди чӣ ҷамъ кардем ки што мардум да бифаҳмонем ина мисол фаруха фаҳмидем ки нормальни одамай бобои хан ҳам дуо мо дод ҳам ҳар як гапҳои хушрӯ гуфт ти гапҳо да гуфти ина хича миллионер гирифтестай ина ида ҳоли пака чиша наёфтем чӣ мегӯям сири асрори мақсади ҳамин видео барнома ма ҳамиҷа дидам мана доған гуфт ки шогирдай хеле хай гуфт бисёр ҳамиша ма гуфтам киями ма агар бовар ку ма да интерес нест ҳами ютуба бисёр тамошо кардан ва мекунам ку ман намешиносам меш ида шинохтам кира шинохтам ва бародарро шинохтам урам дидам хайд шуда хита мисол ёки интерес набуд гӯш намекардам ягон мисол чи ҳами хита чанд сол шид блогерӣ соли 2019 сол 2019 хеле сол шид блогери ҳамин контентот чие контент мисол дар бораи чи видео мекунед контентои ма фақат системаи бизнес дорем бизнес чӣ бизнес мекунӣ бизнес техника ва технология яъне чӣ техника это чӯ называется как кам дар тоҷикӣ гап мезани барои ман намефаҳмам ҳозир ма пеш амҷо омадан техника гуфтӣ мегуфтӣ ай немесаро дубайда ай гуҷо ай чи ма гуфтам электромобил не гу ман ракета хело мегирам мепарам гуфтам тоҷике ки мепарам худати охи кия охи ҳамин контент мегӯям бисёр мара мегӯям ки бобо контент надори контент и ту вообще ай магзаронди гапотира ма саристон номерам ту мисол ман чӣ нафаҳмидам фаҳмиди чи ина компани момаси чи нафаҳмид бахло ин чи намедона ки чӣ тези охи одаме боша ки гапои маро бафаҳма как учёни бесак хеле ба не учёни ҳамин подписчик дорӣ чанд қадар шумо худачи доред охи чӣ дори набоша сайтонда шумо чанд қа подписчик доред дар инстаграм вообще надорам ҳамин худ то омада ҳамиҷа сарш карда ин урабо кези бесак тага бобои хан бобои блогер бобош бугу чӣ гуфтани будам тра ино ҷиқиданиян ки ма уверен ки ай ситуация набурӣ рустам бе бобои ханям дидям нуд бе и чӣ гапае ки тра ҷиқидания ҳеҷ каиҷа ҳеҷ кара намеҷиқа ҳамаи мо пушти парда гуноҳ дорем барои худмон иҷа на ту пуштиу гап зан на пуштӣ гап зан ровигӣ хита кун не ҳамин ма буфаҳам ки ҳам блогера ма блогер ма инами биогумус мои парва исус буд ҳозир ма пенсия биромадам фақат такси гирифтам пенсия чанд сумай 300 сум
نه پیسه برامدم فقط کار کردم تماشا کردم این برنامه ده اشتراک کردم ва пенсияйтро ҳазор نه پیسه مرا گوش میگن کن که همین کانتنتی تو همین مثال جوانو ایت چی برات بگیرن نوشری کپو که تو میگوی که من پارا راکت دارم ماشین بیزنس میکنم با میکنم Я минут боби гапм буте. خب اینا Беса. خوشو گردن گفتم 14 миллион шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон якмин одаме ки мақсад ма пардим рафтам космос омо. همون پریدگی چی؟ این تاجین بود پره همین بوده تو بوده پریدی барои чӣ? مدینه فهمیدی پریده ما درک نرفتیم این پریدی تو پیش در حقیقتا همه چیز تاجین پرید. مردمی ما کو یک از پاپولیر شما کو میقپرین میکشن زمیده نمیموننش بابا تو میگه پا دوایی تو بپشه گم نزن این تو برمک پریده رفته بوده ما درک نداشتیم هیچ یک پوچه نخفی Не, ҳамин бегӯш ки боби. پریده میگه اینه بچه های بلوگیری هم خیلی میشده بلوگیری خیلی میشده با خود نمی اون را کنه گناه کهزه راکت هم باید گردن Бе, ма как این سوال مینا как учёни гап мезанам? اوچانی گیجور تام کردی Как учёни мақсад? او گیجور کدام تو تام کردگی кадом донишгоҳ اوچانی میدو اوچانی پروفسور با نام یک شریف جورایف دارم. چرا دانشگاه تیبی. آکاشری جورایفا آکاشری جورایف همین دو خط زمزمه کو Happy birthday. بگو Happy birthday to you. С Новым годом, happy birthday to you. Дам мисра шеър гуфтӣ, дам мисра чор ҷумла шеър шидагия. اینه میره با پاتفیس چی داره اینه میره با کانتنت داره اینه چی می‌خواستی باور کن ما گام بابای قند گوش کرد راست خوابیدم уже затопли зая бобой қанд Боби қан. ин ҳама хандидам бисёр пеш ай барнома омадан рӯҳиям хароб буд зиқида бугӯй гуд то ҷое бугӯй зиқ будам то ҷое бугӯй бенастрени будам намеодам мара ханд ин намеодам اوکی мара آقا شریف همیا انا بابا تا گوش کن ای حضوری مقدمت در زندگی برهان من مرده بودم زنده‌ام بابای قند و قندی من اوکی انا کنته چون کی گفته دالش давом тема рақс میگه кардам کی دالش бугӯ рақс кардам будам اولیمون بعد دیگه رقص میکنیم نه گوش کده با خدا کو ما اینه قطعی اول میگن کی همین تو میگن بابا پا دلای گفت جوانو کردنش این خیلی جوانو رو چیکار کنه نمی‌شود. جوانو که میگم من پریدم راکت دارم دیویژن میکنم بیزنس میکنم اوچانیم وای گردن بخی تو چی خیلی Бе, я мин беса. نه به ها نه به اینه Ма худам бо тоқа пайдагӣ нест. کی بود ин қадси парида Бурдум космос, бурдум тарбиз курдим. Тарбиз курдим, ва шумо тарбиз задан, мардами ғариб ҳамаш тарбиз задан. Мардами ғариб ҳама тунда важуха. اوکی қатӣ گوش кира کن бурда будӣ қатӣ Не, кира гӯш бурда кун. будӣ номбар кил кира қатӣ бурда будӣ Қатин киро? кира бурдӣ ёз ту гуфтӣ ки ман бурдум қатӣ Федия, Ҳа? Баҳриддин, баҳриддин кия Сашка, Федия, Баҳриддин, Алек, ин ҷуроҳои хитан қатӣ Игор Мақсад ҳама. дар одамои интернет свои. ҳастан блогеран ё ки Компания. Нет, это не блоги. Это обычный человек. نه گوش کده меган ё блогер нестам نه بل من گوش کن همه اساسیت بلوگر توجیکو با خدا زوری با کردنده همه خود بلوگری اینم یه گفته پیروز کردم کی یعنی بلوگر بیا گابزا این خود گابزا دیستی من نمیفهمم تو چی اگر ترا مثال ببینه یکم آدم دانشمند تو میگه کی این میگه جینه همون جینه که در باید بود که وحدت بر اومده بود چرا من آخه تو چی گفته ای که ما ترا نمیفهمم آخه گوش کن نه تی یک باره بگو که یک چیز نخور کی بلوگر هم خیلی باشه بخیزه گفتی دروغه میتون بگیره گفت داره نه من دیوان نه اکر نه همین بلوگر هم خیلی که تو گوش که برادر نخور کی گفتی دروغه گفتی تو گفت نیستو نه با ما چی گوش کنه ما این جوانو چی برد بگیره جوانو برنامه خدا قسم باید در همه اساسیت بلوگر توبی باید باشه یعنی بابوها باشه یکم بابوها باشه که یه نصیحت کنه یه بخشه اگه فرق کردش монда бародарон агар ки шумо
барномаро то ҳамин дақиқаро тамошо карда бошед, значит ҳама каса оптом красавчикин. агар ки барнома шумода сахт маъқул шуда боша ва шумо кайфу ҳаловат бурда бошед, лутфан ҳама каса оптом якта лайк ва подписка. ва ногуфта намонам ки барномаи мо аз ду қисм иборат аст. ҳозир чӣ хеле ки хитон охиша дидем, бобои қанд мазаш гирех, давления шид, девонагӣ ису усу камтарак хеле кипиш кард ва ӯ ҷоҳоша мутаассифона мо ютубда монда наметавонем, барое ки хитон медонем. ай ҳамин хотир коми дуюм қисми ҳамин барномаро ки дуюм қисмаш вапшена хеле чапагардон шудагия, интизора марҳамат кунед, таги описания именно ҳамин видеода телеграм-канали мо ҳастай, марҳамат кунед, бизгарен ва подписка кунед, ай ҳамусо навора ёфта метавонед. ва бародари ма Фирдавс ТВ, хушомадӣ як бор дигар брат. салом алейкум бародарои азиз, бародарое ки маро мешиносен ва касе ки дар ҳамин 6 соле ки ман кор кардагим, аз ман мошин бурд кардаген ва тӯҳфаҳои пулӣ ва ғайра. бародаро ба шумо ҳоҷати мисол шиносшавӣ нест. одамое ки намешиносед бидонед мо 6 солчи дар ҳамин сфераем. карочи кӯтоҳ карда гап мезанем. ҳамин баъди гапзанӣ мо видеои мошиноро ҳама мемонам тӯи соли навия, тӯи бигем ша, барое ки бо чӣ накунанд. тӯи соли навия бародаро просто бинем маъқултон шид. ҳамин комментарияи ҳамин видеода телеграми мо Фирдавс ТВ силкаша бидроед подписатсия кунед. дар рӯз то 2-3 бора маълумоти оиди ҳамин тӯи мо мебирояд. саломат бошед. бачако рафтем ҳама каса оптом коме болельщики, фанати бозиҳои ҳамин бародарай Фирдавс ТВ, таги описания именно ҳамин видеода силкаи телеграм-каналша, ҳама каса медроем, подписка мекунем, бародарро дастгирӣ мекунем ва ай бозиҳош бурд мекунем. саломат бошед. бо ҳурмату эҳтиром, Рустам Ашуров.